салом алейкум, мардими шарифи Тоҷикистон, номи ман Аюб. Умедворам хуб ҳастед. Мардими ғариби Тоҷик, сабр. Ҳамаш хуб мешавад. Мо бояд чихел 2024 главни крисаро ба ватан баргардонем. Хай дигаш мондагӣ нест. Вақте ки ман криса гуфтам, ман кабириро дар назар дорам. Як нафарша ман ёфтам уже. Одаме ки дар дағавс, бандит. Айдас любой курамия. Ман кӯшиш кардам ки ӯ шакала бояд Тоҷикистон роҳӣ кунам. барое ки як-ду савола бояд ҷавоб бида. Агар номашам мегирем, Тоир ном дора, насиб боша любой даниша мебурорам экрана. Вақте ки Тоҷикистон рафт, як рӯз именно барои ҳамун шакал гап мезанем. ман як-ду нафари дар коре ки қатъи Кабирӣ алоқа дорад. Кабирӣ соли 92 кӯшиш кардест. ҳамватанони азиз, ман дар ёрдами шумо дар кора. ӯ картое ки модагиянд ман медонам хушо. Чанд сум меравад, ай кадом шаҳру ноҳияи Российской Федератсия меравад. уҷа хоби соли баъд намеравад. ҳамватанони азиз, ози пул наличи ҷамъ шудест. бо мегумтон мегардан стройка ба стройка, склад ба склад ҷамъ мешавад ва пул иҷое меравад. анамиша ман намедонам. ай уҷа баъд чихел Европа меравад. ида ман дар ёрдами шумо дар кор аст. агар ду нафари дига мо биёвем ки қатъи Кабирӣ алоқа дорад, мо уже гуфта метавонем ки Кабириро ба ватан бармегардонем. ман тамошо кардестам, ман хондестам чихел Қазоқистон, Ӯзбекистон ранги Кабирӣ криса воан доштиянд. чихел юристошон солҳои сол кор кардестанд, лаънатиёро баргардонистанд. мо бояд Кабирӣ крисаро ба ватан бармегардонем 2024.